Кабирӣ, ту номард ҳастӣ. Ҳар хел овозаҳои бардурӯғро дар интернет паҳн карда истодаӣ. Ман аз ту як чизро мехоҳам бипурсам. Вақте ки моро дар ҳамин ҷиноят шарик сохтӣ, моро дастгир карданд, писари тарсончакат аз ҷои ҳодиса мисли рӯбоҳ гурехта рафт. Аз байн 5 сол гузашт. Оё дар ин байн худи ту ё писарат 100 доллар ба оилаи ман кӯмак кардед? Накардед. Магар ту набудӣ, ки беморхонаи сироятие, ки дар ноҳияи Рӯдакӣ буд, бо нархи ночиз харидӣ ва бо садҳо нархи қимат ӯро фурӯхта, пулашро гирифта, ба фоидаи худ расондӣ? Имрӯз лоф мезанӣ, ки мардуми Тоҷикистон ё ки давлати Тоҷикистон аз уҳдаи пешгирии коронавирус намебарояд ё ин ки пешгирӣ карда наметавонад. Ин бино имрӯз вуҷуд медошт, бунёд мешуд, садҳо мардуми тоҷик аз он ҷо шифо меёфтанд.